намуна дар шаҳри Москва барои хоҳаро кор аст. Домработница бе документҳое мешавад. Документ агар надошта бошанд, нав омадагӣ бошанд, номерои Любовь Александровна дар зери навор мешавад. Документ мекунанд, патент мекунанд, ҷои хоб бепул, ойликаш 45-50. Салому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. ҳамватанони азиз, моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Худованд намозу рӯзаи мо ба даргоҳаш қабул кунад. Бародарои азиз, бобои Исроил дар шаҳри Москва дар бозори Южни Ворота борои Москва ҷамъоварӣ карда истоданд. Худо хоҳад то ахири ҳамин моҳи март ба роҳ мебироянд. Бародарои азиз, рости гап моҳи шарифи Рамазон аст. бобои Исроилам дӯст бародари мо ҳастанд ва дар шаҳри Екатеринбург акои Зафар дӯст бародари мо ҳастанд. Акои Зафара ман рости гап реклама кардагем зиёда аз 2 сол мешавад. вақти коронавирус буд, аввалои блогерем буд ки ман реклама кардаги будам. Ингаз дар шаҳри Екатеринбург фурра кати бор ҷамъ мекунанд, нархаш арзонтар. бобои Исроил бошанд, газел кати бародари азиз. рости гап моҳи шарифи Рамазон аст. дӯстоя намехоҳам хафа карда бошам. метавонед номерои акои Зафарам дар зери навор мешавад, номерои бо Исроилам метавонед боротона ҳамин дӯст бародаромо ки равон кунед. нархи арзон бошад. акои Зафар кати 100 рубли газело мебарам бародари азиз. боқӣ дар амони Алло бошед ва ногуфта намонад барои хоҳаро дар шаҳри Москва домработница кор аст. номерои Любовь Александровна дар зери навор мешавад барои хоҳаро ин кор. ҳамин наворо падлиса кунед, бе документҳоям мешаванд. агар касое ки нав омадагӣ, Любовь Александровна духтур аст, дар дастгоҳи президент Путин кати кор кардагӣ вақташ ба ҳозир пенсия ба патентам мекунад бародар хоҳароя мақсад. дар шаҳри Екатеринбург бошад барои хоҳароям кор ҳаст. зану шавҳар бошанд, агар метавонанд хона бепул дода мешавад барои занашон 50 000 ойлик мақсад. агар касе хоҳишманд дар ватсаби ман ба нависед. инчунин документация, прописка, регистрация ягон хизматрасонӣ бошад. номераи ман ватсабам дар зер навор мешавад. инчунин авиакаси мо кор карда шудааст. дар хизмати шумо ҳастем. боқӣ дар амони Алло бошед. ассалому алайкум.